آبک دریا روان است مثل نمر شتابان زندگی را زندگی کن خاطر کس را مرنجان. Ассалому алайкум дӯстони азизи ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман подписатсия кардистен, шуморо ҳам хуш омаден дӯстони азизам. Иҷада боша 100 дона банка махкам кардагиюм, хай баҳри шумо камтар навор кардагиюм. Бо баъди хестай неҷа зирабой кардагиюм хай. Хай иншоалло ҳоли бо салёнӣ карданиюм, хай бо шакарва карданиюм, бо лечо карданиюм. Хай ҳамина як рӯз дига навор мекунам мепартом. Хай ба шумо тамошо кунед. Рецепти лечоне ки усол да каналу мондагӣ будум, шортс партофтагӣ будум, лечо ҳастай хай. Бо як намуди дига авқотак меган. Ӯ сабзи ҷигорӣ дора, ҳар намуд ами ваё дорада, сабзавоту дора. Насиб иншоалло ваям мекунам як рӯз баҳри шумо. Хай ёдгирен духтаракое ки наметонен. Ин амҷа чӣ хеле ки мебинен помидорҳои огородма хай чиндум. Хай як карсон як сатил шуд, ҳамия чинда зирабой кардумда. Хай меган ку меҳнат шараф хай. Вақте ки меҳнат кардӣ бо ай огороди худат хиёл мекунам ширини бадай. Ин амҷа хай наворумда нишон додагӣ будум ку чӣ хел шинондагиюм, чӣ хел огородма мақсад бунёд карда будум, ҳамаша хай дар видеом кам-камакӣ нишон дода будум. Хай меҳнат кардам, шукронаи Худо. Ина чанд моҳ мешавад, 2-3 моҳ шуд. Мақсад бодиринг, болгар, занҷабил, ҳамии помидор, амхели боқлаҷон, боимҷон мегӯянд, бақлаҷон мегӯянд. Ҳамин чизҳоро ман вапше нахаридамда. Ҳамаша ҳамии огороди худум. Ҳар рӯз свеж гирифта авқотда истифода мебарам. Ягон хӯрок пухтанда, салат мекунам ҳар рӯз. Помидорҳои чиндум, шуштум хай тоза кардаю. Инҷа кухним овардум, блендер кати хай майда мекунам реза карда. Барои зверабоймон бошад помидор, чеснок, болгарский, укроп, лавлови рис дар корай, мурч дар корай, намак дар корай. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон. Ай ҳамаи шумо миннатдорум. Ин қадар канали мана дастгирӣ мекунен. Ман хушҳолум ки канали мана интихоб кардаген, тамошо мекунен. Суханҳои хубтона мезанен, дуо мечиен. Ин қадар суханҳои хуб барои падару модару мефиристен. Ай ҳамаи шумо миннатдорум дӯстони азизи ман. Ҳамаи шумо беҳтаринен. Ҳаматона дӯст медорум. Аз барои Аллоҳ подписчикои беҳтарини ман. Чӣ хеле ки мебинен дӯстони азизи ман, хай наворои ман ҳамашон ба тарбиявиянд. Мақсад барои шахсоне ки пухтупаза мақсад хӯрок пухтана наметонанд, барои ҳаваё ман мемонам. Ягон канали мақсад безеб надорум. Барои ҳамин духтарако дароен подписатсия кунен. Кадоме ки бе подписия тамошо мекунанд, апаҷону хоҳарҷонои ман подписат карда тамошо кунен. Бо хай влогои нав баҳри шумо пешкаш мекунам. Камтар бекор шудум. Мақсад дар фикру хаёлам ҳаст ки беҳтарин пухтупазое бо барои шумо монум. Барои вай пухтупазое кардан вақт дар кор айда. Ҳозир хай вақти банка махкам кунӣ, вақти ами тирамоҳ меша, вақти ами корубор бисёртарак меша. Иншоалло бекор ки шудум, бо ман пухтупазои беҳтарин барои шумо мемонам. Барои ҳамин канали мана хай дастгирӣ кунед. Бо ҳамин қадар дастгирӣ мекунед ки видеои мақсад ҳози мемондагӣ одамо просмотру ай ҳама ҳамхел сус шудагиай. Лайко даже нест мешан. Аҳамият метиём ҳамхел лайко 110-20 боло мера. Бо нигоҳ мекунам 60-70 шудагиай. Ай кадом хотир боша лайкоям гум шудестай хай. Хай шукронаи Худо. Хай ҳамин қаштам шукр мекунем. Барои ҳамин хай канали мада даромада подписат кунен, хай дастгирӣ кунен. Мақсад барои ман якта мотиватсия мешада. Вақте ки канали ман просмотрои нағз гирифт, бо ман барои шумо пешкаш мекунам беҳтарин чизҳоро духтаро. Чӣ хеле ки дар ҳама влогом гап мезанам, пухтупазои ман, ҳамин хӯрокҳои мепухтаги ман, ягон ташта байни ману шумода секрет нестайда. Мақсад ӯ маҳсулоте ки шумо мехарен эсриф нашава, ҳамаш нағз бирояд, да манам раҳмат гӯе. Духтаракое ки мақсад нав ба шавҳар баромаданиянд, анами пухтупазое ёд гиранд. Ягон вақт хонаи шавҳарда гапшунави хонаи хуштомад намешинда. Барои ҳамин духтарако хай ина дроен ҳама акша тамошо кунен, дастгирӣ кунен бо. Иҷада чӣ хеле ки мебинен чеснокаю болгарский блендер кати майда кардум. Дар болои ҳамин помидоре ки блендер кати майда кардаги мерезему якҷоя мекунем. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷада боша ширкати Атомира ба шумо тавсия додистам. Ин апаҷони мо кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Дар ширкати Атоми беҳтарин корай, беҳтарин маҳсулоту ҳастанд. Ина ман худам ай хемахемуш ай сипурилина гирифтагӣ будум. Ина хемахемуш як пачкаи дига мондаги. Ина духтаро бовар кунед, ина миқай дигаш монда. Ай ҳамун 60 дона. Тамоми саломатӣ ман бовар кунед яд вақта набуд. Ҳам жулудка касал будум, ҳам асабӣ будум, ҳамаи ҷон бовар кунед дард мекард. Баъди ки ман ҳамёра истифода бурдистам, бовар кунед духтаро ҳамхел саломатӣ ман нағза. Худо
ба шукр аввалаш худою баъди ҳамиёра ман истифода бурдан саломатима нағз ҳис кардистам. Худо ба шукр. Беҳтарина духтаро ин ҳами апаҷон худшон бошанд, ҳоҷи бибӣ шидагиянд. Ина духтаро шумо яхелаш мегӯянд ки мақсад ҳаромай. Ҳаром нестай, сертификатиҳои халал дорад духтаро. Дуро ин кор кунед. Ин ҳами апаҷони худмон ҳаҷ рафта омадагиянд. Мақсад ҳаром боша, ҳами апаҷон худшон кор намекунанд ку. Беҳтарин маҳсулотҳоя духтаро. Ина ҳозир боша дар Тоҷикистон ҳуй шуда бе проблема мақсад медуроен заказ мекунен, боротона доставка мекунен, як дамда мегирен духтаро. Шахсоне ки кор кардан мехоҳен ба рақамҳои рӯи экран буда нависен. Апаҷонмон ҳамаи корро ба шумо мефаҳмонанд. Инам хел соҳиби пулои калон мегардонад шуморо. Марҳамат кунед духтаро. салом ҳамкорои азиз, бо унвони зебои компания Atomi. Ман дамоҳа оилком аз компания Atomi снимат кардам. Дар инҷа 250,000 рубли русӣ аст духтаро, яъне ки ба пули тоҷикӣ тахминан 30,000 сомон. Айни ҳол ман звани мастер продажда қарор дорам. Як моҳа оиликои ман аз 100,000 рубли русӣ зиёд аст духтаро. Ман як зани хонашин, соҳиби 3 фарзанди дуструяк, айни ҳол дар Русия зиндагӣ мекунем. Ман дар ягон ҷой дига кор намекунам духтаро, пасобиам намегирам. Намехе дар хона шишта дар компания Atomi кор мекунам, намехе оиликора мегирем ман духтарако. Дар бораи компания Atomi чӣ гуфтанӣ ҳастам? Бисёри одаморо ба кор даъват мекунӣ, мегӯянд ин кор дурӯғай, ин кор фиребай, ин кор ҳаромай мегӯянд, барое ки онҳо дар бораи компания Atomi маълумот надоранд. Компания Atomi духтаро ягон ҷои фиребу дурӯғш нестай, ягон ҷои ҳаромишам нестай. Бигем ки мо ягон каса фиреб намекунем, пули ягон каса мо намегирем, бигем пул хол намекунем ки аз ҳисоби пул мо пул кор кунем. Компания Atomi ин як интернет магазин аст духтаро. Ин як бизнес дар шакли онлайн аст. Чӣ хеле ки одамо дар бозор шишта савдо мекунанд, дар магазин шишта савдо мекунанд, ин кор бигем савдо бо тариқи интернет мебошад. Ин як компанияи байналмилалӣ, як компанияи бузург аст ки мисол дар дунӯш михел бизнеса қуш кардагӣ ки одамо метавонанд ки дар инҷа мисол пул кор кунанд. Яъне ки кори мо официални аст. Мо дар давлат налог меспорем духтарако. Коре ки официални боша, коре ки мо налог биспорем, куҷош ҳаром аст духтарако, куҷош фиребу дурӯғ аст. Яъне ки коре ки фиребу дурӯғ боша ҳеҷ вақт официалӣ намеша, ҳеҷ вақт мисол дар давлат мо налог намеспорем. Яъне ки шумо гӯш кунед мулоҳора, мисол ютубда бизанен, як мулоҳора не як чанд та мулоҳора гӯш кунед, одамое ки дар бораи ин кор изучат кардагӣ ҳастанд, мегӯянд ки ин кор ҳаром нест, барое ки мегӯянд ки мисол компанияе ки маҳсулоти качествени дорад ҳеҷ вақт ҳаром нест. Чӣ хеле ки ҳамаи мо шумо медонем, бигем уже 50% одамои Тоҷикистон медонанд ки маҳсулоти компания Atomi чӣ қадар фоидаовар аст, чӣ қадар беморони моро шифо додагӣ аст. Иҷода чӣ хеле ки апаҷону хоҳарҷонои ман дидестен, ҳами помидорое ки реза кардам майда кардагӣ будум, ҳамро овардум да дег андохтум. Иҷода алова кардагӣ будум да зверабои ман. Баъд кришкаи дега мондум то алова гирён кардана. Алова гирён ки кардам, баъд кришкаи дега гирифтуму намак, укроп, лавлови рис, мурч андохтагиюм. Баъди маҳсулотҳои дуруни ҳами зверабоя андохтан, баъд мемонем 10 минут меҷӯша. Баъди 10 минут ҷӯшидан мегирем, банкаҳоро стирзават мекунему, да банкаҳо зверабоя мебардорем. Ин ҳами чӣ хеле ки диден ҷӯшидестай. Иқа мондум ҷӯшидаку, баъд да банка бардоштагимша. Иҷа хайку вақте ки да банка бардоштан, бачаҷонум ки буд қатим, як дастум кати телефона ха камтар навор кардуму, бачаҷонум банкаро қапидаги буд, мега очаҷон иқа ҷӯшай шумо намира меқапем. Хай модар чӣ хелай? Модар ба ҳама гармию сардӣ тоқат мекунад. Алова алов намегему, оба об намегем. Ҳаёт ҳаминай. Сад бор шукри худованди меҳрубон. Ина иҷа боша банкаҳома хай кришкаҳоша мондуму, банка маҳкам кунан кати маҳкам кардум гирифтум. Ина духтаро дута банкаи 2 литра шуд, дута 1 литра шуда, бо кам дар дига зиёдӣ кард. Кӯдако хай пирашки кати хӯрдан зверабоя. Иҷода боша апаҷону хоҳарҷонои ман, навора ба анҷом мерасонум. Хайр дӯстони азизи ман, то наворҳои оянда худо нигаҳбони мову шумо бошад. Ҳар куҷое ки боше худоҷон нигаҳбон бошадтонаю, дар касбу кортон баракат яд. Навора боша ба анҷом мерасонум. Хайр дӯстони азизи ман.